نه سلام علیکم برادران. جای کاری مردکا و زنکا هم کرچه زنکا چیکار میکنن؟ زنکا اینجا دا عبورکا میکنن، استوستو میروان کلانکای ریختگی را استوستو میگیرن در مصر بار میکنن میبرن. مردکا اینجا گروشچکی پادون میزنن. گروشچکیش 1300 روبله، بازتای 1500 روبله. واسه комплектовкаги интари мошина метиҳам. инҷа даҳамун коробка мезанӣ. ҳар як коробка 1.5 рубля, 1 рубля 30 копейк ҳар як коробкаи мондагӣ. одамо дар як рӯз 2000 коробка мезананд. 1500 1200 та короче одамо мезананд. инҷа склади ҳамин пятёрочка. бойни хеле қатӣ кор мекунӣ. айдранаи не дарвозаҳо, айдранаи фуро не хеле падона, не хеле падонаи ҳарфе пичинае мебарӣ. инҷода холӣ мекунӣ, мемонӣ. инҷода мебарӣ, байне мебарӣ. тати осонаи 1300 рубля. иқат айдрана не хеле барото. короче ҷои кори ҳам занакоай ҳам мардако. бо он хеле штабиёр астай ва ёд гирифтанд аст. баъд нагуфта намонем сменаи шав дорад, сменаи рӯз. 8 соати 8 кор сар мешавад то 8 бегаҳа. автобус бепул мебара меёрад.